салом алейкум дӯстони азиз, салом алейкум бардорон. Ман ҳастам бо шумо доктор Бероз. ҳамеша тансиҳати хонавода бошед. Чуноне ки шумо медонед бародор азиз ки ман ҳама вақт баъди корӣ мерам, мақсад бародорро дастгирӣ мекунам, кӯмак мекунам. мақсад касоне ки ғалтидагӣ ҳастанд, масалан ё медузем, ё ки почашонро мебандем, ё ки ба ҷои худ бурда тобат мекунем. ман барои чӣ видео карда шудам дӯстони азиз? Дар назди ман як қарор дорад. Ман рӯякро маҳкам мекунам барои ки қай ёдоб наҳем. Мақсад албатта ҳама медонем ки мисол бемор аст. ман чӣ гуфтани ҳастам дӯстони азиз? Гуфтани ҳастам ки аз ҳамин рӯз иборатанд касоне ки бемор мешаванд, ҳатман ба номере ки дар поёни экран ман мемонам занг занем, беморро бурда бо нархҳои арзон тобат мекунем. бисёр ки барои бародаро як нархи қулай бошад ки мисол аз дигар балисҳо фарқ кунад. барои чӣ? Барои оне ки масалан ҳоди як приёми қабули доктор аз 4000-5000 боло сар мешавад. ва ман система мисол 5 рӯза, 7 рӯза, 10 рӯза ҳамин табобатро ба нархҳои арзоне ки мемонам ки мисол ҳамин хоб рафтану уколу дорушон масалан аз 5 то 10,000 рубл расӣ бошад. вақте ки хеле нархҳои арзон ки бошад, бародарони мо шумо метавонанд тобат кардан. вақти бисёр бародарон хай шароит надоранд, масалан хай вобаста ба он бародарон мебинем ки шароитшон чӣ хел аст, бо иншоалло кӯшиш мекунем дастгиришон барасонем. шумо бародарони азиз ҳаминро донистан дар кор ки барои беморро тобат кардан албатта ки дору бисёр сарф мешавад ва доруро бисёр нархшон қиматтар аст. ҳама кӯшиш мекунем агар гарчанде ки мо мисол дору арзонтар ёбем, ҳамон қадар тобатшон арзонтар мешавад. барои ҳамин дӯстони азиз подписатсия лайк гузорем, чунки дигарон бинанд ва як бародаре ки мо дастгиришон мекунем, ин ҳам барои шумо як хайр мешавад, як савоб мешавад. ҳамеша тансиҳати хонавода бошед. каналро дастгирӣ фаромӯш накунед. худо нигаҳбон бошед.